الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران و خواهران موحدم، بارك الله فيكم. الله رب العزة والجلال را حمد و ثنا و شکر و ستایش می نماییم که بار دیگر به ما توفیق داد و باذن الله سبحانه و تعالی این حلقه 37مین ما از آموزش کلمة التوحید می باشد. بارك الله فيكم. كلمة التوحيد، كلمة الطيبة، كلمة النجاة، كلمة الصدق، لا إله إلا الله محمد رسول الله است. پس در حلقه های گذشته به شما معنای صدق و آن چیزی که شریعت از این قصد کرده است و دلیل ها از قرآن و سنت و قول علما در مسئله این که صدق شرط صحت لا اله الا الله است به شما بیان گشت. و ما در این حلقه 37 به شما چندین مسائلی که این چنین تعلق به صدق دارد به شما بیان کرده می شود. علما میگند و آن چی که در حق صدق این چنین گفته شده است این است که صدق این وفا کردن به الله با عمل است. الصدق الوفاء لله بالعمل. صدق این وفا کردن به الله با عمل است. وقتی که انسان صادق شد با عملش به الله وفا میکند، به عهدش وفا میکند. علمای دیگر گفتند الصدق موافقة السر. صدق این موافق شدن سر به علانیه است. موافقة السر بالعلانیه. و در جای دیگر گفتند الصدق القول بالحق فی مواطن الهلکه. صدق این گفتن سخن حق گرچنده که در جای هلاکت باشد، یعنی گرچنده که انسان به هلاکت رسد هم در همون جا سخن حق را بگوید، این صدق است. و علمای دیگر گفتند الصادق لا یستحی من سره لو کشف او کشف. یعنی صادق کسی است که اگر سرش آشکار کرده شود، کشف کرده شود، شرم نمی دارد. پس بارک الله فیکم، این همه صفت های صادقین و همه عمل ها عمل های صادقین است. بارک الله فیکم. پس شکننده صدق و کم کننده درجه صدق و آن چیزی که ضد صدق است چیست؟ بارک الله فیکم، ضد صدق این کذب هست. صدق معنایش راست و راستین و راست بودن و کذب این دروغ و دروغ بودن و مراد از کذب این نفاق است. یعنی ضد صدق کذب است، لیکن مراد و مقصد از کذب چیست؟ از دروغ نفاق است. در شریعت نفاق را البته شرح میدهند و میگویند که پنهان کردن باطن به کفر و ظاهر کردن اسلام، یا که ظاهر کردن اسلام و باطن کردن کفر. البته این کذب است و این ضد صدق است. یعنی نفاق از دروغ به وجود می آید. یعنی نفاق چیست؟ نفاق گفتن کلمه توحید با زبان در حالتی که قلب مخالف این گفته است و دروغ را تحقیق می کند و باطنش به همین شهادت داده اش ضدیت می کند. چگونه که الله رب العزة والجلال در حق منافقین بیان کرد و گفت در سوره منافقون آیت اول: اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسوله والله يشهد ان المنافقین لكاذبون. زمانی که ای محمد صلی الله علیه و سلم به نزد تو منافق ها آیند میگویند ما شهادت میدهیم که البته تو ای رسول الله حتما تو رسول الله هستی و الله میداند که تو رسول الله هستی. الله در دوامش جواب میدهد و الله میداند که تو رسول الله هستی، حتما تو رسول الله هستی و الله شهادت میدهد که هر آینه منافقان حتما دروغگویانند. یعنی Ин оят чӣ гуна далел мешавад? Ин оят далел мешавад, ки мунофиқон ба забонашон мегуфтанд, ки эй Расулаллоҳ, ҳатман ту Расулаллоҳ ҳастӣ, мегуфтанд, аммо ба қалбашон ба ин гуфтаашон зиддият мекарданд, ба дарунашон мегуфтанд, ки не, Расулаллоҳ нестӣ. Ба хоф ин дарунаш содиқ набудан ва дар дарун сидқро ба вуҷуд наовардан сабаб шуд, ки нифоқ ба вуҷуд ояд, сабаб шуд, ки нифоқи куфрӣ ба вуҷуд ояд. Албатта, ин аз казиб аст, аслаш казиб аст, яъне ба дарунашон дурӯғ шумориданд. Чаро? Уламо мегӯянд, барои он ки шаҳодате, ки инсон медиҳад, баъд аз ин лозим аст, ки сидқ ва тасдиқ зоҳиран ва ботинан, дар қавлу дар амалу дар инқиёд ба он чизе, ки ин шаҳодатайн ла илаҳа иллаллоҳ тақозо мекунад ва мадлулҳояш металабад, бояд инсон дошта бошад. Сидқу тасдиқ зоҳиран ва ботинан, қавлан ва амалан. Баракаллоҳу фикум. Барои ҳамин Ибни Таймия раҳматуллоҳ алайҳ дар китоби Туҳфатул Ироқия мегӯянд: المنافق ضد المؤمن الصادق. Мунофиқ ин зидди муъмини содиқ аст. Мунофиқ ҳам худашро дар бисёр ҳолат муъмин нишон медиҳад, мусалмон нишон медиҳад, аммо дарунаш сидқ надорад. Бубинед, аз сабаби набудани сидқ инсон мунофиқ мешавад. Пас шумо хуб бифаҳмед, ки мунофиқ кист ва чаро мунофиқ шудааст. Мунофиқ касест, ки ботинаш зидди шаҳодати додааш аст, ботинаш куфр аст, ботинаш мухолифи зоҳираш аст, дар ботинаш зидди ислом аст. Сабаби пайдоиши нифоқ чист? Тарки шарти сиҳати севуми ла илаҳа иллаллоҳ. Вақте ки инсон шарти севуми сиҳати ла илаҳа иллаллоҳ, ки сидқ аст, тарк мекунад ва сидқро ба вуҷуд намеоварад, пас ба ҷои сидқ казиб, дурӯғ меояд ва ҳамин дурӯғ асли нифоқ аст. Баракаллоҳу фикум. Чӣ хеле ки Ибни Таймия раҳматуллоҳ алайҳ зикр карданд. Пас мунофиқ ҳамон касе, ки дар хабараш дурӯғ мебошад, дурӯғгӯянда дар хабар ё дурӯғкунанда дар амал, ё ки албатта худ нишондиҳанда барои мардум, амалро на ба хотири Аллоҳ, балки ба хотири мардум анҷом медиҳад, анами мунофиқ аст. Ҳамааш зидди сидқ аст. Сидқро агар фаҳмиданӣ хоҳед, мунофиқро фаҳмед ва мунофиқ мунофиқ шуданаш аз сабаби набудани сидқаш аст. Пас Ибн Таймия раҳматуллоҳ алайҳ мегӯянд, ки فإن المظهرين للإسلام ينقسمون لمؤمن ومنافق والفارق بينهما في الصدق. Пас албатта зоҳиркунандагони ба ислом, мегӯянд, ба ду қисм тақсим мешаванд: муъмин ва мунофиқ. Яъне он касоне, ки аз худашон ислом нишон медиҳанд, худро мусалмон мегӯянд ва амалҳои исломиро зоҳир мекунанд, ба ду қисм тақсим мешаванд: муъмин ва мунофиқ. Мунофиқ яъне чӣ? Яъне касе, ки сидқ надорад. Ва фарқкунанда, яъне байни муъмину мунофиқ аз куҷо, ба чӣ фарқ мекунем? Ба сидқ. Касе, ки сидқ дорад, муъмин аст, касе, ки сидқ надорад, мунофиқ аст. Баракаллоҳу фикум. Чӣ хеле ки сухани Ибнулқайим Алҷавзиро мо дар ҳалқаи гузашта зикр кардем, ки дар китоби Мадориҷи Соликин мегӯяд: الإيمان أساسه الصدق والنفاق أساسه الكذب. Имон асосаш сидқ аст, асоси имон сидқ аст ва асоси нифоқ дурӯғ аст. Пас ба ҳамин сидқ аҳли нифоқ аз аҳли имон ҷудо карда мешавад ва аҳли имон аз аҳли нифоқ ҷудо карда мешавад. وبالصدق تميز أهل النفاق من أهل الإيمان. بارك الله فيكم. Пас бубинед, ки сидқ чӣ мартаба дорад, чӣ дараҷа дорад, чӣ маконат дорад, чӣ бузургӣ дорад ва сабаби мунофиқ шудан ва сабаби сифатҳои мунофиқиро пайдо кардан ва сабаби заиф шудан ҳамааш аз ҳамин сидқ аст. Бояд сидқро касб кард, бояд сидқро албатта қавӣ кард ва иншоаллоҳ мо ба шумо баён мекунем, ки инсон чӣ гуна бояд сидқашро қавӣ бикунад. Ва масъалаи дигар ин аст, ки дар ҳалқаи гузашта ба шумо инчунин каме ишора кардам ва дар ин ҳалқа мехоҳам ба шумо бо тафсил суҳбат бикунам. Сидқ ин асл асту камол аст. Сидқ ин асл ва камол аст. Сидқ мислаш мисли тамоми ё ки аксари ибодатҳост. Сидқ мисли аксари муъзами ибодатҳост ва бисёр аз мақомҳои дин аст ва инчунин мисли шуъаби имон аст. Чаро ки аксари ибодатҳо ва аксари мақомотҳои дин ва аксари шӯъбаҳои имон ба ду қисм тақсим мешавад: асл ва камол. Мо ба шумо дар Шарҳи шарти дуввуми сиҳати ла илаҳа иллаллоҳ, яқин, баён кардем, ки яқин асл асту камол аст. Вақте ки камол тарк шуд, имон заиф аст, аммо вақте ки асл тарк шуд, инсон кофир мешавад. Ва инчунин сидқ ҳамчунин аст. Сидқи асл ин чизест, ки имон бе ҳамин саҳеҳ намегардад. Имон саҳеҳ намешавад, магарам ба ҷуз ба ҳамин асл. Асл бояд дар инсон бошад ва қабули инсон, қабули исломи як инсон ба таҳқиқи сидқи асл аст. Вақте ки дар инсон асли сидқ ба вуҷуд наояд, исломи инсон ҳатто қабул намешавад, инсон мусалмон намегардад. Ё ки асли сидқ тарк шавад, инсон кофир мешавад. Ва анамин шарти сиҳати ла илаҳа иллаллоҳ аст. Мо дар мақсадамон асли сидқ аст ва аммо инчунин камоли сидқ аст, ки ин албатта зарур аст барои қавӣ шудани имон, барои аз нифоқ дур шудан. Баракаллоҳу фикум. Пас асли сидқ ин мисли асли имон аст, ки тарккунандаи асли сидқ ин кофир аст ва ҳеҷ дине надорад ва аз муъминону мусалмонон нест, балки кофир аст, чаро ки асли сидқро тарк кардааст. Субҳаналлоҳ. Аммо камолаш, камоли сидқ албатта дараҷаҳо дорад. Камоле ки воҷиб аст, оне ки тарк мекунад, яъне сидқе ки камол аст, вақте ки тарк кардед, гунаҳгор мешавед. Кофир намешавад, аммо гунаҳгор мешавад. Ва ин чунин сидқи мустаҳаб аст. Яъне бубинед, имон ҳам шуъбаҳо дорад. Мо бениҳоят дар ҳалқаҳои бениҳоят гузашта, солҳои гузашта ба шумо баён кардем, ки имон шуъба дорад. Дар як ривояте 63, дар ривояти дигаре 73 шуъбаро зикр карданд. Саҳиҳтараш 63 аст. Асли имон ин гуфтани ла илаҳа иллаллоҳ, амал кардан, албатта ин рукнҳо маъруф аст. Аммо аз кӯча, аз як роҳ як сангро ба як тарафи роҳ гирифтан, андохтан аз имон аст, то ки як мусалмон зарар набинад. Ҳаёям аз имон аст, аммо вақте ки ҳаё надошта бошад, инсон кофир намешавад. Вақте ки як сангро аз кӯчак зараррасонаро ба чет намегирад, кофир намешавад, чаро ки ин дараҷаи имон аст, ин мукаммили имон аст, ин комили имон аст, ин мустаҳабботи имон аст. Аммо асли имон вақте ки нобуд шуд, инсон кофир мешавад. Пас сидқам ҳамин аст. Вақте ки асли сидқ нобуд шуд, инсон кофир мешавад ва аз дин берун мешавад. Аммо вақте ки камоли имон нобуд шуд, дар ин ҳолат мо мегӯем, камоли имон воҷиб аст. Вақте ки инсон камоли инсонро, воҷиботи камоли сидқро тарк мекунад, инсон гунаҳгор мешавад. Ва камоли мустаҳаб аст, камоли сидқи мустаҳаб вақте ки инсон тарк кунад, албатта гунаҳгор намешавад. Баракаллоҳу фикум. Пас аҳли тавҳид, ононе ки муваҳҳиданд, дар ин манзала ва дар ин дараҷаи сидқ ба ҳамдигар ҳама баробар нестанд. Баракаллоҳу фикум. Ҳамаи мардум ба ҳамдигар дар як табақа нестанд, балки мусалмонҳо дар се мартаба ҳастанд. Дар масъалаи сидқ инсонҳо дар се мартаба ҳастанд: ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابقون بالخيرات. Яъне як қисм аз инсонҳое ҳастанд, ки зулм ба нафсашон карданд, ва баъзе аз инсонҳо ҳастанд, ки муқтасид ҳастанд, дар васат ҳастанд, ва баъзе аз инсон ҳастанд, ки бениҳоят дар пеш ҳастанд. Баракаллоҳу фикум. Пас ҳамаи ин се қисм قد جاء بالأصل المصحح للإيمان والإسلام, асли мусаҳҳиҳи сидқи имону исломро овардаанд. Яъне баъзе инсонҳо асли сидқро доранд, асли сидқашон ҳаст, мусалмонанд, аммо воҷиботро тарк карданд, воҷиботи сидқро тарк карданд, чизи муҳими сидқро тарк карданд. Ба ҳамин хотир ба нафси худашон зулм карданд ва гуноҳи кабира анҷом доданд. Ва баъзе онҳо муқтасид ҳастанд, мустаҳабботро тарк карданд, воҷиботро ба ҷо овардаанд, аммо мустаҳабботро тарк карданд. Ва баъзе аз онҳо سابقون بالخيرات, бениҳоят дараҷаи болотарини некию хайру хубинд, дар ин дараҷаи хубанд, зеро онҳо мустаҳабботи камоли сидқ ва камоли имон ва камоли яқинро ба ҷо оварданд, ҳатто мустаҳабботашро ба ҷо оварданд. Ва вазифаи мо ин аст, ки мо бояд ҳамаи ин асли сидқ, Камоли сидқ ҳам воҷиботаш, ҳам мустаҳабботаш, ҳамашро мо бояд ба ҷо биёрем ва кӯшиш бикунем. Пас асли сидқ ба чӣ тааллуқ дорад? Пас асл дар сидқ ин мутааллиқ ба тавҳид аст ва ба калимаи тавҳид аст. Яъне сидқ кардан ба тавҳид ва содиқ будан дар тавҳид ва содиқ будан ба ҳамин калимаи тавҳид, дар гуфтани калимаи ла илаҳа иллаллоҳ Муҳаммад расулуллоҳ содиқ будан ва дар маънои ин содиқ будан ва дар тамоми қисмҳои тавҳид содиқ будан, ана ин асли сидқ аст. Касе ки дар гуфтани ла илаҳа иллаллоҳ содиқ нест, вақте ки мегӯяд, содиқона намегӯяд. Касе ки дар қисмҳои тавҳид содиқ нест, касе ки дар тавҳид содиқ нест, донад ки асли сидқаш вуҷуд надорад ва ин мусалмон нест, кофир аст. Пас аммо камоли сидқ ба куҷо тааллуқ дорад? Камоли сидқ тааллуқаш ба масоили фурӯи динист. Масоили фурӯи динӣ аз ҷиҳати амал кардан ва аз ҷиҳати бениҳоят яқин кардан дар ин масолиҳо. Пас аз ҳамин ҷиҳат гуфта мешавад, ки сиддиқ касест, ки қавлашро бо амалаш тасдиқ мекунад. Баракаллоҳу фикум. Пас болотарин дараҷаи сидқ ин сиддиқ аст. Болотарин дараҷаи сидқу ростӣ ин сиддиқ аст. Абубакри Сиддиқ. Сиддиқ лақаби болотарини сидқ аст, аз ин боло дига нест. Баъд аз ин сиддиқ садуқ меистад. Дар илми риҷол садуқ мегӯянд, баъзе аз сифатҳои муҳаддисинро садуқ мегӯянд. Ва баъд аз ин содиқ аст. Севумин дараҷааш содиқ аст. Баракаллоҳу фикум. Пас вақте ки мо инчунин масъалаи сидқро асл ва камолашро фаҳмидем, баъд аз ин мефаҳмем, ки камоли сидқ ба монанди як заифшавӣ ва зиёдшавии имон аст ва асли сидқ ин ба монанди асли имон аст. Баракаллоҳу фикум. Ва зиёду камшавии сидқ тааллуқ ба зиёду камшавии имон дорад. Имони инсон чӣ қадаре ки заиф шуд, сидқи одам ҳам заиф мешавад ва чӣ қадаре ки имон қавӣ шуд, сидқ ҳам қавӣ хоҳад шуд. Баракаллоҳу фикум. Чӣ хеле ки сухани Ибни Раҷаби Ҳамбалиро дар ҳалқаҳои гузашта аз китоби Калиматул Ихлосаш зикр намудем, ки мегӯянд, пас он касоне ки аз аҳли тавҳид ба оташи дузах медоранд, ба сабаби кам будани сидқашон ҳаст. Баракаллоҳу фикум. Пас ин буд масоиле ки бениҳоят фаҳмиданаш албатта аз ҷиҳати фаҳмиши сидқ зарур буд. Баракаллоҳу фикум. Бадкунандаҳои шарти сидқ ва заифкунандаҳои сидқ чист? Уламо мегӯянд, инсоне ки муъмин аст, сидқ дорад, сидқашро тарки воҷибот заиф мекунад, ноқис мекунад. Вақте ки инсони содиқ воҷибҳои Аллоҳ кардаро тарк мекунад, албатта имонаш заиф мешавад. Албатта баъзе аз воҷибот аст, ки таркаш куфр аст, ба монанди намоз. Мо ғайр аз намозро мегӯем, касе ки намозро тарк мекунад, кофир аст. Ё ки сабаби дуввуми нобудшавии сидқ ё ки камшавии сидқ ин аст, ки инсон ягон амали бадеро анҷом медиҳад, ки сидқаш мақдуҳ мегардад, сидқаш бад мегардад, бадкунандаҳои сидқро анҷом медиҳад, ба монанди гуноҳони кабира, ба монанди албатта зинову рибову аломатҳои нифоқу казиб, ки албатта баъзеаш усули динро нест мекунад. Усули дин ба монанди усули сидқ, асли сидқро казиб нест мекунад, нифоқи қалбӣ. Пас баракаллоҳу фикум. Сидқ ҳам қисмҳои худро дорад ва сидқ ба се қисм тақсим мешавад: сидқи қалбӣ, сидқи қавлӣ, суханӣ, Сидқи амалӣ. Аввалан, сидқи қалбӣ. Ин сидқ сидқест, ки дар қалб ба вуҷуд меояд. Аммо мо гуфтем, қалб ду амал дорад: амали қалб ва қавли қалб. Сидқ ҳам амали қалб аст ва ҳам қавли қалб аст. Сидқ ду амали қалбро ба ҷо меорад. Ҳам сидқ ҳам амали қалб аст, ҳам қавли қалб аст. Пас сидқ дар қалб ин асос асту асли сидқ аст, яъне асли сидқ ва асоси сидқ ин дар қалб аст, ин амали қалб аст ва қавли қалб аст. Анамин асли сидқ ва асоси сидқ аст. Сидқи қавлӣ оне, ки инсон ба забонаш сидқ дошта бошад. Сидқи амалӣ бо феъл ва амали ҷисмаш сидқро ишон бидиҳад. Пас, баракаллоҳу фикум, уламо барои ин гуфтаҳо мисолҳои барои тасдиқи амалӣ ва далелҳое зикр намуданд. Аввалан, мегӯянд, далели аввал барои тасдиқи амалӣ ин тасдиқи Иброҳим алайҳиссалом аз хоби дидаашон мебошад. «Қад саддақта рруъя», сураи Софот, ояти 105. Уламо мегӯянд: «Ва тасдиқуҳу лаҳа кана бифеълиҳа валимтисалу валинқияду лимуқтадоҳа». «Қад саддақта рруъя», яъне эй Иброҳим, ба таҳқиқ хоби дидаатро тасдиқ кардӣ. Уламо мегӯянд, тасдиқи Иброҳим хоби дидаашро ин ба феъл буд, яъне тасдиқи феълӣ буд. Вақте ки хобро чандин маротиба диданд, ки фарзандашон Исмоилро забҳ мекунанд, ҳамин хоби дидаашонро амал карданд, барои он ки донистанд, ки ин ваҳй аз ҷониби Аллоҳ аст, ва хостанд, ки фарзандашон Исмоилро ба хотири Аллоҳ забҳ кунанд, ки албатта Аллоҳ фаҳмид, ки Иброҳим алайҳиссалом, бузургтарини расулон ба ҷуз Муҳаммад саллаллоҳу салам, Муҳаммад саллаллоҳу салам аз Иброҳимулхалил ҳам бузургтаранд ва дуввумин дараҷа, яъне дуввумин кас баъд аз Расулаллоҳ саллаллоҳу салам истанд, хоби дидаашонро бо амал тасдиқ карданд ва ин тасдиқашонро тасдиқи амалӣ гуфта мешавад. Ва Расули акрам са салам ҳатто инчунин баён карданд дар ҳадисе, ки «Валфарҷу юсаддиқу залика ав юказзибу». Ин масъалаи зино аст. Албатта, дар ин масъалаам тасдиқ, тасдиқи феълӣ ё ки тасдиқи амалӣ омадааст. Баракаллоҳу фикум. Пас Ибнулқайим Улҷавзӣ мегӯянд дар китоби Мадариҷу Саликин, ки оне ки ба сидқ омад, оне ки сидқро овард, ин аст, ки аз шаънаш ин аст, ки бояд сидқро дар қавл ва амал ба вуҷуд биёрад. Пас сидқ, мегӯянд, ба се қисм тақсим мешавад: сидқ дар ақвол, суханҳо, ки баробар будани суханҳо ба қалб, яъне рост омадани сухани инсон ба қалбаш, ва инчунин сидқи амалӣ ва сидқи, баракаллоҳу фикум, қалбӣ. Ва ин қисмҳои сидқ буд ва рукни сидқ буд. Қисми сидқ чӣ хеле баён кардем, сетост: қалбӣ, амалӣ, қавлӣ. Ва асл ва асоси сидқ ин қавли қалб ва амали қалб аст, сидқе ки қавли қалб ва амали қалб аст. Баракаллоҳу фикум. Пас маҳалли сидқ ва рукнҳои сидқ куҷост? Маҳалли сидқ куҷост? Сидқ дар куҷост? Маҳалли сидқ ин қалб аст ва анамин асли сидқ аст. Ва ба ин гуфтаи Расули акрам саллаллоҳу салам далолат мекунад, ки «сидқан мин қалбиҳи». Дар бисёр ҳадисҳое, ки дар далелҳои ҳадисӣ ба шумо зикр кардем, аз Бухорию Муслим ҳадисҳоро зикр кардем, Паёмбар са салам гуфтанд: ҳар касе ки ла илаҳа иллаллоҳро бигӯяд, «сидқан мин қалбиҳи», содиқона аз қалбаш бошад. Дар ин ҷо далолат мекард, ки асли сидқ қалб аст ва маҳалли сидқ ҳам қалб аст. Ва инчунин Расули акрам са салам мегӯянд: «Содиқан мин қалби», содиқона аз қалбаш бошад. Ва инчунин дар ҳадиси дигар: «Юсаддиқу қалбуҳу лисана», дилаш забонашро тасдиқ мекунад. Ҳама ин ҳадисҳо далолат мекунад, ки маҳалли сидқ қалб аст ва рукнаш ҳам албатта қалб аст, амали қалб ва қавли қалб аст. Ва ин чунин аввалан гуфтем, аввалан маҳалли сидқ якумаш ин қалб аст ва рукнаш ҳам албатта қавли қалб ва амали қавл аст. қавли қалб ва амали қалб аст. Дуввумин маҳалли сидқ ин забон аст. Дуввумин маҳалли сидқ ин дар забон аст ва ба ин далолат мекунад ҳадиси Расули Акрам с салам, ки يصدق لسانه قلبه, забонаш дилашро тасдиқ мекунад. Ва севвумин маҳалли сидқ ин дар ҷисм аст, амал кардан ба ҷисм аст. بارك الله فيكم. Пас бубинед, маҳалли сидқ фақат дар қалб нест, ҳамеша дар қалб нест, дар қалб аст, дар забон аст, дар амалу ҷисм аст. بارك الله فيكم. Ва якаш бе дигараш пурра нахоҳад шуд ва рукнаш ва асосаш ва аслаш ин қавли қалб ва амали қалб аст. بارك الله فيكم. Ва ба ин ки сидқ инчунин ба ҷавореҳу ҷисм ҳам мешавад, далел қавли Аллоҳ رب العزة والجلال аст, ки мегӯяд: قد صدقت الرؤيا. Вақте ки Иброҳим алайҳиссалом хоби дидаашонро амал карданд, Аллоҳ رب العزة والجلال гуфт: «Ба таҳқиқ ту хоби дидаро тасдиқ кардӣ». بارك الله فيكم. Бо ин мо масоили зиёдеро аз сидқ ба шумо баён намудем ва иншо Аллоҳ дар ҳалқаи гузашта боз масъалаи мо дар рӯи шарти сиҳҳати севуми لا إله إلا الله, шарти севуми сиҳҳати لا إله إلا الله аст, зеро ин шарти севуми لا إله إلا الله, الصدق, яке аз масоили муҳимтарин аст, ки иншо Аллоҳ дар ҳалқаи дигар ба шумо дар ин мавзӯъ суҳбат хоҳем кард. Ва агар дар ҳалқаи дигар ин масъаларо ба поён расонда натавонем, дар ҳалқаи баъдияш ҳам. Ва мақсади мо ин аст, ки худи банда ва шумо, бародарон ва хоҳарони муваҳҳидам, содиқ бошед. Ва аз Аллоҳ رب العزة والجلال металабем, ки ин ҳалқаҳои моро, ҳалқаҳои дарсии моро пурбаракат гардонад ва сабаби содиқ будан ва муқин будан ва олим будани банда ва бародарон ва хоҳарони муваҳҳидам бигардонад. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.